ассалому алайкум тамошобинони азиз, умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. бори дигар хуш омадед ба канали мо. дар имрӯза видео мехоҳам барои шумо гирбишинора нишон диҳам. гирбишинои новинкара беҳад нозукам, хушрӯ, фасон, сангчой, янамахе новинка, якум сорт. нархи ино 190 сомонаи донада. касе опиту мегира бо арзон мешавад. ана иниш бо хушрӯ. ино бе мисол вай пӯшида мешавад, бе чихол пӯшида мешавад. шуна хетнуки бад нестанд. сабукаки хушрӯ. тигрш нусхаша ҷоибод. материалшон гирбишини жаткая. ямам хе ҳам гирбишино ҳамаш нархшон 190 сомон донада. анаям гирбишинай. анай бо нусхаи нав омада. иш 200 сомон дӯстони азиз. ана бад гирбишин бо дулмаи даҳак. заминаш бардовияй бо гулакҳои сафед. ана бад нусхаи адраси ҳастай. ҳамаи ҳамино гулои беҳтарини баҳорӣ. ана бо сиёсафед евростил. касоне ки нағз мебинанд евростила на диде анаи гул евростила бо ҳаст аз анаи игли майдаи сафед хчама ҷоиб диде сангчошон абинед чиқа хушрӯ задагияй нусхаошон. анаи бад фасон беҳтарин гулош диде сабукак. ира ранги ҷинсӣ меган, сангошам санги ҷинсӣ меган. аҷоибот. хулоса дӯстони азиз, ҳамаями гирбишино 190 сомон. либосаш касе опиту мегира бо арзонтарак мешавад. тамошобинони азиз, бинед чиқа хушрӯ. як бор дига аз дуртарак хостум нишон диҳам ки ҳамаша бинед ба пурагӣ. анамино ҳамашон доставка Россия доранд. дохили Тоҷикистон ҳам ҳастай доставка. метавонед ба рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст дар ҳамин рақамҳо нависед, бо ман доставкара мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. хайр.